Ассалому алейкум духтарако. Ҳама кас асозен хубен бозори корон омадаген духтаро дуюм мағозаи Muhayyo Shop ва Madonna Secret духтарако. Нигоҳ чӣ шириниҳо бисёрай. Мағозаи нав кушодиан дар инҷа ҳам платьяҳои фасон бисёрай. Баъд двойкаҳо, тройкаҳо, материалҳо хулоса ҳама намуди чизе ки дар шумо лозим аст ҳастай духтарако. Халатҳои гарошкушонӣ чӣ хушрӯй духтаро аз бой наздик рафта нишон медиҳед. Ина духтарако платьяҳои новинка бо вибри калон абаяҳо ҳастай духтарако. Ба ане болопӯшакҳои новинка омада духтаро и хушрӯгира бинон хайр. Материалам вибриш беҳад бисёр. Ане намуд кардигано доран духтарако. Баъд ане платьяҳои ҳам хушрӯ ё духтаро ҳам майч нишаст ҳам папли нишастай хушрӯ платьяҳои вечерни вибр бисёрай. Ман инстаграмшон отметид мекунам, марҳамат карда дар мода подписаться кунед. Метавонед заказ кардан сар кунед аз ҳозир. Тигровкош набинед духтарако чӣ хушрӯай. Духтаракои хушрӯ мағозаи Muhayyo Shop да қарор дорем. Анаи платьёро ҷош да аксия кардаган королевский бамбукоан духтарако. Бисёр одамо балхам меган. И качествашон беҳад хушрӯай. Нархошон ки нав кушода шуда аз магазин бояд 450 фурӯшон 300 сомон кардаган. Инаи остинакошон тигр бори навай духтарако. Ира бинен инаи моделошам ҳаст. Зиёда аз 10 расветка. Ва духтарако икртара хушрӯи шабинен аҷоибот фасон бори новинкаи мағозаи Muhayyo Shop мебошад духтарако. Дута инстаграм доран ҳар душа мемонам. Ҳозир дар ҷои вибр бисёра шумо да обзор карда нишон медиҳем. Ё 300 сомони ина духтарако да танаи не хоҳаракам ҳастай. Ҳозир бо ай наздик дида пешошон ҳамашон як хел украшен дорад. Сабз, сиёҳ, сурх будай духтаро. Ина духтарако хушрӯ остиношон бинен аҷоибот фасон. духтаро да танаи наи модели мо ане хали болопӯшакҳо омадагия духтаро бори новинкаи Muhayyo Shop мебошад. Аҷоибот хушрӯ. ҳозир бо ира расветкоша бур ай наздик нишон метиҳам. Ида бинед духтаро 300 сомона. Ба хотири кушодашавии мағоза 300 сомон мондаган. Борои гуфти бия гапон новинка оригинал. Духтарако ман шуморо ба апай Muhayyo шинос мекунам. Апай Muhayyo салом алейкум. Ассалому алейкум. Мағозаи нав муборак шавад. Раҳмати калон шумода. Духтаракои ма медонанд, подписчикои ма медонанд, касоне ки дар телеграми мо ҳастанд медонанд ки анамин гарошико, анамин майшни хебеёи ки баҳорӣ мебошанд. Хеле боз ҷидат доштанд. Духтарако барои открития ёра ҳам хе мондем ки бо нархи дастрас барои шумо 180 духтарако мазза када мепӯшанд. Духтарако ино хебеанд, кулакошона бинед. Ҳар намудай 350 сомонара 180 сомон кардем дидем духтарако. Бали шмерка размеро айбо. аз размерои 50 то 60 мераванд. ба ҳазур касоне ки мехоҳанд харидорӣ кунанд биёянд. Касоне ки аз хонашон наметавонанд, неки мехоҳанд ки ягон кас дар кунанд ё ки рай кунанд, мо доставка мекунем. рақамошон дар рӯи экран инстаграмшон монда метавонед дар мода заказ кунед. беҳад бисёрто спроси калон кардагиен ё омадагиан духтаро материалшон саб бука ки ягон чи намешавад. апаҳои баталам зиқ нашавем барои шумо апаи Muhayyo куртои калон овардагия. Хушрӯйра бинед духтаро 180 сомон ҷош да аксия. дар танаи ма ҳастай в наличии омадагия фақат дар ҳамин точка дар духтарако. ира бинед. Ё чанди бошад? ба хотири кушодашавимон 850 мара 590 сомода метавонад. Ина духтаро диден ҷош да аксия сар додан. ино зуранд духтарако сезони ҳамиё сар мешаванд. инаи модела бинен ҳамаи шумо ҳамин моделда ошиқш буден. иёрам омадагиян духтарако кардиган беҳад фасон фарқият дорад. тагиш чихол дорад куртоятоно намехӯрад духтарако. ира бинен чиқар хушрӯан ино размерош ҳастай духтаро ба ҳазур ё чанд сомони апай Muhayyo кардиганои болопӯшак чанд буданд? ино 590 баша нашонад 390 сомон духтарако. ва духтарако и хушрӯгии платьяра бинед. вечерни платьё ҳоҷат ба пеш дузанда рафтан нестай. бори нави апай Muhayyo оригинал. ё чанди апай Muhayyo? ино 350 сомон. духтарако диден
اینا گیپیروشم ایتالیانسکی گیپیروی خشروکاتیان خرکو مرحمت کنه رزمیرکوش 48 50 52 پیشا با حضور میروند سرا اینو استانداردن مرحمت کنه اینا دخترکو حاجت به پیش دوزان داروینس کرتای تایور میگیره نپیشن میدوین بازار کاروان دخترکو چهارم دروازه با صحیفه‌مون که در اومدن با حضور میتونه زکات چهارم دروازه 13 ریاده 15 ریاده دخترکو چهارم دروازه از طرفی پجرکه میباشد سراغشان دخترکو این پلاتیو چندیا ایرا بین دخترکو خوش رو پایانشون پلاشونه برای عمره روکی هم آوردیم رنگای سیاه نمازنیکای خوش رو داشته دخترکو رو ملاش خطیه аллакай сезон шуда и варианти тобистонаша овардагием беҳтарин ё чанди апай муҳайё нархи дастраси арзон метем 350 сомон 350 сомон духтарако диден 500 сомон будан ира медонам марҳамат ки ина ёра боша 250 метем ино материалш измирай маичнияй баҳорияй бо ёра ҳамаша модель да пӯшондагиша иншалло бо монда медиҳад саҳифаи моро гум накунед саҳифаи нави мо мадон насиб ва духтарако икртара хушругиша бинед да танаи муҳайё иам бори навай духтаро нархушон ҷошта аксештеге чанди анафай муҳайё 299 барои подписчикои мо ва духтарако дин 299 сомон ба хотири мағозаи навкушудагишон комбинированӣ карда шудагиай бо леопарди мода ин моддаи 2025 чӣ хеле ки шумо медонед расветкоша бинед электр бардовый фисташковый всеми любимый кирпич ана боз изумруд духтаро бинен ира духтоша аҷоиби хушругиша тамоми размер да мераванд ино занакои мо ин модела беҳтарин карда выбор кардастанд духтарако ира бинен складка дора фигурашон умуман маълум намекуна плюс бо хушрӯи бадай духтаро бозори корвон духтарако чорум дарвоза 15 қатор мешавад мағозашон якум дуюм сеюм магазин мешавад сеюм одам аз дасти чап мешавад аз тарафи дасти чап духтарако инстаграмшон мондагием даромада подписатсия кунен заказ кунен ҳам ватсап доранд ҳам инстаграм ин моделора бинен духтаро ино дубайски моделои новинкара буровардагиянд духтарако ино полностью ручная работа катян духтошам аҷоиби хушрӯ местадатама нигоҳ кунед инам аксеш деге апай ҳамаша 299 кардагием ба хотири подписчикомон ба хотири открытия кардагимон биёян ина марҳамат кунанд плюс бо инеҷара нишонтием сюрпризо дорем иҷода касе ки як кирта мегира ҳатман ӯ соҳиби падарка мешавад гул будай чунё будай то чиринё хай хулоса вибр беҳад бисёр марҳамат бо кадом модела ва духтарако и двойкора бинед чихе хушрӯ аҷоиб буд фасон двойкои новинка ҷавоби 600-700 сомонара метиҳад нархошон 300 сомон аксия қати духтаро мағозаи муҳайё шопай бозори корвон чорум дарвоза 15 қатор аз тарафи дасти чап сеюм қатор даставкам доранд нашоти даставка метавонед дар ватсапи рӯи экран буда нависен гафри материалаша гафри будай духтаро жаткай гафри ҳам хеле хулоса беҳад хушрӯ ина духтарако корои дастӣ доштай духтарако идана ҳоҷат ба утику свету дигар чизон нест духтарако размеро стандарт ҳамин ки духтарако ай 46 то 52 пушакора мешавад духтарако ай буд расветка дига ҳастай ҳоз дига расветкаша нишон метем ушам ёре нея буратеш нишонтим ира бинен духтаро чиқа хушрӯака ин моделиш духтаро камтар ғавстар буда иам 300 сомонай ишам 300 сомон буда духтарако дута расветка дора ина ҳар ду расветкашам беҳад хушрӯ ина баъзи платья дора патушки намекадай анаи болопӯшакша духтарако ба дига чиам пӯшида метавонем ба ҳазор ва духтарако и хушрӯгира бинен платьёи тигрӣ ҳозир тренч деге тигро материали измир будай нархошон аксия қади чанд гуфтен апай муҳайё
250 сомон 450 сомона киртара 250 сомон кадаге апай муҳайра мағозаш дар бозори Корвон аз тарафи пажарка чорум дарвоза 15 қатор аз тарафи дасти чап сеюм магазин мешавад. Инстаграм шона мондагиму ватсап шона дим номи инстаграм ҳам чи буд Madonna Secret будай духтарако дим инстаграм шон метонен закаснен доставка ба ҳама ҷо доранд духтарако ё стандарт размершон размераш валишмер омадагиам аз 48 пуш то 56 пуш размер будай ина духтарако намазикои беҳад хушрӯ нигоҳ кунед кирта қати вайша румолош ина духтарако ё чандиан 250 сомон духтарако марҳамат духтаракои хушрӯ исрека чара биден чи хел фасонак иран бори новинкаи духтаро ҷош да аксия кардагиан 390 сомон гуфтена 390 сомон тройка чиву чи дорад юбка футболка ами курташа хулоса баъд ани болопӯшак шаста духтаро бидед чи хел хушрӯакай болопӯшакшам ба дига чи пӯшида метонен 390 сомон нархш аксия қати суроға бозори Корвон аз тарафи пажарка чорум дарвоза 15 қатор сеюм магазин мешавад магазин аз тарафи дасти чап духтарако ира биден чи хел хушрӯ духтаро ин сип сиёҳа духтаро дар телефони ман сери омада расчӯд гирен ки шумо тройкаи сип сиё мехаред духтаракои хушрӯ моҳи мубораки рамазонам наздик омадаисай ё белмандоа духтарако материалошон бо нехали корои дастӣ доранд духтарако жемчикои сиёҳша диден чи хел хушрӯак аксия қати духтарако 250 сомон шагай 4 та моделай савдогар доставка дорад духтарои хушрӯ методен ашоти доставка дар ватсап нависен ё ин ки аз бозор аз наздик дида харидорӣ кунед танҳо ва танҳо як ҳафтаи духтарако аксияшон бозори Корвон духтаро чорум дарвоза аз тарафи пажарка 15 қатор магазин аз тарафи дасти чап сеюм қатор духтарако сеюм магазин меша тоист муҳайяшоб мағозаи муҳайяшоб мебошад Madonna чи Madonna Secret фақат номша фаромӯш мекунед духтаро отметид мекунем инстаграмда марҳамат карда даромада публикатсияи худшона тамошо кунед духтаро биёен бо медонед касе ки имрӯз харид мекуна анами туфо барои харидорои иҷода туфо ҳастад баромад биёен чизе ки апай адолат гуфт ҳавай даиҷа касе харид мекуна падарка буда биёен тамошо бинем муборак шавад насиб кунад мағозаи нав ширини ошмора интизоран иҷода ҳатман омада аз наздик бо борошона бинен борошонам хушрӯвай туфоошонам хушрӯвай ина шириниёшонам хушрӯвай хулоса биёен духтарако мағозаи муҳайёшо